дар назди парки технологии донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон гӯшаи рушди ҷавонон ифтитоҳ гардид. Кушодашавии гӯшаи ҷавонон бо иштироки шарики татбиқи ташкилоти ҷамъияти Ассотсиатсияи зиёёни илмӣ техникии Тоҷикистон ва маблағгузории барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон сурат гирифт. Мақсад аз ташкили гӯшаи мазкур ин барои пеш бурдани фаъолият ва рушди ҷавонон саҳм гузоштан аст. Дар чорабинии ифтитоҳи муовин ва мушовири ректор оид ба робитаҳои байналмилалии донишгоҳ, директори парки технологӣ, менеҷери маркази маҳаллӣ ва ташаббуси инноватсионии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар шаҳри Хуҷанд, намояндагони лоиҳа, аъзоёни лаборатории инноватсионии парки технологӣ иштирок намуданд. Ман итминони комил дорам, ки бо ҳамкорӣ бо ташкилотҳои байналхалқӣ, бо дастгирии коршиносон, устодон, фикр мекунам донишгоҳи мо, ҷавонони мо ба қуллаҳои назаррас мерасанд. дар ин ҷода ба ҳамаи шумо муваффақиятҳо хоҳам ҳастам. дар доираи зерлоиҳа бахшида ба 75-солагии Созмони Милали Муттаҳид якчанд чорабиниҳои иттилоотӣ баргузор гардиданд. Мақсади чорабиниҳо ин баланд бардоштани маърифатнокии ҷавонон оид ба 75-умин солгарди Созмони Милали Муттаҳид ва фаъолияти он дар Тоҷикистон мебошад. дар доираи маъракаи иттилоотӣ ҷалби ҷавонон ва омӯзгорон ба семинар дар мавзӯи маҳаллигардонии ҳадафҳои рушди устувор, мониторинг ва арзёбии дастовардҳои стратегияи миллии рушд дар се донишгоҳҳои шаҳри Хуҷанд гузаронида шуданд. Маъракаи мазкур дар Донишгоҳи давлатии Хуҷанд, Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ва Донишкадаи политехникии Донишгоҳи техникии Тоҷикистон ба номи академик Муҳаммад Осимӣ дар шаҳри Хуҷанд гузаронида шуда, аз ҷониби тренер барои иштирокчиён маълумотҳои мушаххас ва пурра пешкаш намуданд. дар натиҷаи ин омӯзиш барои фаъолнокии донишҷӯёни Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон аз тарафи маблағгузор гӯшаи иттилоотӣ таҷҳизотонидашуда, яъне гӯшаи рушди ҷавонон ташкил гардид. Данная инициатива была поддержана со стороны программы развития Организации Объединенных Наций в Таджикистане, и наш партнер, Ассоциация интеллигенции Таджикистана провели ряд информационных кампаний по осведомленности, локализации целей устойчивого развития 2030, а также мониторинг и оценку национальной стратегии Республики Таджикистан на 2015-2030 год. дар лаборатории инноватсионии назди парки технологии Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон маҳфилҳои ройгон ва тренингу омӯзишҳо бо донишҷӯён ва аъзоён гузаронида мешавад. барои рушди бештари ҷавонон, наврасон ва донишҷӯён мусоидат хоҳад кард. донишҷӯён на танҳо фақат ба таҳсил машғул мешаванд ва имрӯз имконияти таҳсил карда истода, дар баробари он дар ин ҷо имкониятҳои бархурдор шудан бо он донишу малакаҳое ки барои касбияти худро дар оянда тақвият бахшидан имкониятҳои хеле калон фароҳам меоварад. тамоми чорабиниҳо бахшида ба 75-солагии Созмони Милали Муттаҳид бо дастгирии барномаи рушди Созмони Милали Муттаҳид дар Тоҷикистон аз ҷониби ташкилоти ҷамъияти Ассотсиатсияи зиёёни илмии техникии Тоҷикистон амалӣ гардид. дар муддати гузарондани омӯзиш донишҷӯёни ин донишкада бисёр фаъол буданд. барои ҳамин ба фаъолнокии онҳо нигоҳ карда мо ҳамин гӯшаи ҷавононро дар ин ҷо ташкил кардем. гӯшае ки дар ин ҷо ҳозир омода шудааст, ин ҳамаш барои донишҷӯён мебошад. он маълумотҳое ки дар ин ҷо ҳаст, онҳо метавонанд онро истифода баранд. на танҳо донишҷӯён, балки мактабхононҳо ҳам метавонанд ба ин ҷо омада аз ин ҷо баҳра баранд. дар назар аст ки гӯшаи рушди ҷавонон минбаъд маълумот оид ба фаъолияти Созмони Милали Муттаҳид ва ҳамчунин семинару машваратҳои омӯзишии ройгон ба ҷавонону донишҷӯён гузаронида мешавад. гӯшаи рушди ҷавонон дар бинои Донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон ҷойгир мебошад. гузоши Ганҷина Олимова, Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.